Муҳтарам ҳаводораи эфирҳои ҳаршабинаи мо, дӯстон зиндаву саломат бошанд. Раҳмат барои ҳамин активный наворҳоро тамошо кардеса. Имрӯз ки чоршанбебозори Мастчоҳ буд, ҳозир нигоҳ менам, фақат комментарияҳои хуб нависта истодед. Ҳамин ба илҳоми тоза гирифтам, як гуфтам, бо шумо ҳамсӯҳбат шавам. Подписчикои муҳтарам, бо хай исусу аз ҳар тараф гуфтиган ки сухан мекунем. Дӯстон, зиндаву саломат бошед. Хуш омадед. Касе ки медорад, ҳатман аввал лайка занед, дӯсто, то ин ки гуфти диша мегӯяд, лайка ба шарта занед, баъд даромада дар чат чизе мехоҳед, нависед. Дӯсто, албатта, баъзеҳо фикр мекунанд, ки мо хел конкурс дорем. Мо конкурс надорем, дӯсто. Просто мехоҳем, ки бо ҳамин ёру дӯстои интернетиму подписчикҳо қатӣ гӯем, обуначиҳо қатӣ як ҳамсӯҳбат шавем, аз ҳолошон пурсем, аз ҳаққошон дуои нек кунем ва агар он хел дархостҳо дошта бошанд, дар тавони мо ҳамон дархости ҳаваҳо не ки метавонистагӣ бошем, агар ҳамон чиза иҷро кунем. Дӯсто, зиндаву саломат бошед. Аввалин меҳмони имшабаи мо акои Шодибек Мирзоев. Ассалому алайкум, бачаи тағо Аҳрорхуҷа. Салом, салом, бача, ҳама назе, тезет ҳам додрако назе. Тинҷ боше. Ана Шодибек Мирзоев аллакай саломи шумо ҷавобаш гашта рафт ба сӯитон. Алайка ва алайҳи салом мегӯянд дар ин ҳолат. Зиндаву саломат бошед, акаи Шодибек Мирзоев. Бо муборак шавад, барои падари мусафеди падар як мошини таърифӣ гирифтед. Рости гап, руфта гаштиянд. Худо давлатотон зиёда кунад, ки барои падаром хеле хизмат мекунед. Албатта, бурчи ҳар як фарзанд аст, ки барои падараш хизмат кардан. Хеле ки дар хурдӣ, дар кӯдакӣ падар барои фарзандҳо хизмат карда буд, вақте ки падарон бузург мешаванд, бо навбат ба фарзандҳо мерасад, ки ҳамон адо кунанд. Мошоалло, дар касбу коротон баракот диҳад, акаи Шодибеки Мирзоев, ки хел барои падаратон як мошини хуб харидед, роҳат карда гуфтӣ, ҳамун Хуҷандия асфалти зер карда гаштиям. Зиндаву саломат бошед. Хуш омадед. Хуш омадиам, дӯсто. Канакаму спонсоре вай эфирангӣ давида биён ягон ҷо. Чиз гуфтед, Аҳрорхуҷа? Вай дафъа инҷо барфборон буд, эфирро дида, бачаҳо давида омаданд, ки дар ҳамин эфир як тортхӯрӣ кунем, бинем чӣ хел мешавад гуфта. Бо Холмаҳмад агар мабодо бинед, бо давида набед, торт мегирам гуфта. Абдулвосит Азизов, салому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Абдулвосит Азизов, хуш омадед, дӯсти азизи мо. Худо дар ҳифзи амона шуморо нигаҳдор бошад. Бурафтад бачи хола на беҳтарин. Вай масалан, вай рӯз эфир кардем, шуморо хеле суроғ карданд одамо. Тилло дар куҷая гуфта. Мана тилло дар ҳамин ори имшабаи мо ҳастам, мана. Салому алайкум, бачаҳо. Зиндаву саломат бошед. Якам рафтодем. Лайк пастян моне, бачаҳо. Абдулбосит Азизов, чизе гуфтед, нафаҳмидам. Нестам, агар не мегирифтем. Камон, Абдулбосит Азиз, мерем, иншоалло. Хуш омадед. Аз куҷое ки бошед, ба куҷое ки мерафтагӣ бошед, ба ҳамон ҷое мерафтагитон хуш омадед. Худованд дар ҳифз амона шуморо нигаҳдор бошад. Тилло салом расонед, мегӯм. Абдулбосит Азизов мешиносед шумо? Саломи шумо. Дар ҳаққи тилло мегӯм, як лайки обдоре мезанед. Мана Ҳоҷибобо, худованд дар ҳифз амонаш ҳамин Ҳоҷибобо нигоҳ дорад, ки ҳамин хел дуконҳо кушодиан, бари ҳамин Мардуми маҳал бозорро наздик кардагӣ ҳастанд. Ободӣ мешавад ҳеҷ раи ҷавонон, раи ҷавонон иншоалло. Ака, роҳи ҷавонон мегӯн дар дасти ҷавонҳо. Ҷавонҳо ояндаи давлату миллат. Ҳамахел кор карда, кор карда, аслан барои ободӣ ҳамон роҳи ҷавонон. Ин кор дар як рӯз намешаду ҳамон хел карта пиёда ҳар сол кам-кам, кам-кам ҷамъ кардан дар кор, ки якбора намешавад ин чиз, ки ба мақсад мерасад ҷӯёи кор оҳиста оҳиста ободӣ мешавад. Арзонӣ, пешравии дуконҳо зиёд, илоҳим зиёд шавад, омин. Мана, мисли ҳамешагӣ акои Муллотолиб худашон омаданд, мана. Мана, акои Муллотолиб, Худо давлатшон зиёда кунад, подписчикои моро. سلام کرد، گفت کلوش در کار، گفت کلوش ندارم. یافت باشه سیزده یافت. کی بوده؟ باقی محمد، باقی محمد. سلطان ما. ها. سر نماز. در من نماز میبرد. Ако, чашмоту мегзаранд, гуфтанд, ки як бор гӯяшон хонам. Олмон дар ҳоли настроениешон набудааст, сал овозҳошон хаста, камакак мондашудагӣ будиям, авайба, вале вақти хонданшон набудааст. Баланд баланд не ди, акои Муллотолиб. Ҳама ҳол дар ки унҷо. Хай, дӯсто зиндаву саломат бошанд. Инҷа пеши ҳамун столи ман ино омадан гирифтан, ки маҷбурам дар ҳамҷа чухт истам, чухтакӣ. Акои Муллотолиб. Германия. Абдулвосид аз Ароқҷа приветствие расонед, одамои хубан, лайк. Саломат. Ай, дӯстора Худо дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад. Абдулбосид Азизов киам гуфтед, ин кас? Шу шинохтам, дар Ӯзбекистон, дар Ӯзбек а е ҳамсоя, ҳамсоя. Кинҷе хубе, саломатиёти хуба, ҳамсоя Абдулбосид Азизов. Дӯсторо Худо нигаҳдор бошад, дар куҷое ки бошанд, Худованд дар ҳифзи амонаш ҳамаро нигаҳдор бошад. Бозори гов мол чӣ хел арзонӣ мешавад? Гови наз қимат, гови бо ҳамун вяш бо арзонтар. Дилшод Шомуродов, салом алейкум, созед, Худоро шукр, Худо шукр. Аз шумо пурсем, Дилшод Шомуродов. Ҷибет. Бихили нагире, одам мехонам, бача. Ассалому алейкум. Манами хел дар як эфира ин тараф, он тараф пурсед, дар куҷо ҳаед, чӣ кор карсодед, аз ҳоли шумо фаҳмем. Бо ягон чи аз ҳоли мо бошад, мо ҳоли худ моро баёнтон кунем, дӯстон. Дар намекунад 24 соат. پس نمیتونم، پس ها ها. Абдулвосин, Худованд илоҳим ҳама ҳамин херрӯзаи хуша ака нагардонад бароятон, акам нагардонад бароятон, раҳмат. یگانه راستکاری راکار. Абдиғиу чомел инҷи бе шинем, чахчах кунем инҷи бе, инҷи бе эфир таспунем инҷи бе. Акои Фазлохуҷи мегӯянд, ки даҳана дар намекунад, рост мегӯ, не ки гапҳои гуфтая ки беҳуда. Э, бачи ки будӣ ту? Бачи Дилшод будӣ? Ӯ номи нав Лавлик Оватшиу. Салом алейкум, ако, гусолаи ширмак чандпулӣ шудааст, ако? Гусолаи ширмак аями 3000 поиноба аст, а 1500-ам мешавад. 1500 сомонӣ он ғуноҷинчош, модаош бо нарош хай а 1500 сар мешавад то таги сеним 4000-а. Бо агар зоташ нав бошад, агар бо масалан сементал амирӯз буд 4 моҳа 6000 сомонаш савдо харидааст. Дилшод Шомуров, каком магазина? Каком магазинах? Ин магазин магазинаи қишлоқ, магазинаи қишлоқ ва ино магазинаи калон ҳисоб меёванд. Абдулвосит Азизов, футбол сар шуд. И тӯпа диде, сразу абори футбол ту шуда. Дӯстон, тӯбои футбол ба қарибӣ дар ҳамин минтақаҳои мо дар ҳамин зимистонҳо футбол сар мешавад ва ҳамин ҷавонон даромада бозиро мезананд. Команда. Аро хуҷа бам дили акай Толиби ёвед, а? Ҳо, и аша не, просто худи ашана мақсади Мустафо, ин магазини Мустафо ду. Магазиношон ба номи набери наберашон мондиам Мустафо яку ду. Инҷа дуюмаш. Дуюм ашани. Худо сеюм ашанаш дар Меҳробод. Диловар Саидаҳмедов, салом алейкум, бачаҳои пастиғав ба пеш. О, пастиғав ба пеш, дӯстои пастиғав, худо шере нара саломат дорад, ҳар ҷо ки бошанд. Зиндаву саломат бошанд бачаҳои пастиғав. Ҳамин касе ки медорад, ҳатман як лайк зада, баъд дальше чат бадоред. Дӯстон, зиндаву саломат бошед. Абду Абдуев, хуҷам назе тинҷе, худо бишукр. Шумо Абдурабӣ будед, а? Абду Абдуев, рост гап не ки ан намедонам кадом Абдурабӣ боше. Ман ду шинос доштам Абдурабӣ, лекин нашинохтам шуморо. Дилшод Шомурод, ака, у меня брат Сулейман привет передает, пожалуйста. А, а, как у меня брат? Все у меня, гуфти Руся, хорошо. Передам привет от вашей имени Сулеймана. Но я вас не узнал. Дилшод Шомуродов. Диловар Саидаҳмедов, раҳмат, барои ягон хизмат шавад, гап занед. Дуогӯ бошед, дӯстон. Хизмат дуо кунед. Баракиҳои дӯстон, ҳатман на медоред, лайкҳоро занед. Ва гуфти ҳамун блогера, дар ҷои мо балогир, блогер не, балогир. Ҳамун лайкҳоро занед, ки ҳамин навори мо распространять шавад, дигарҳо ҳам ин чизҳоро бубинанд. Ман нав подписчик шумо шудам. Э, раҳмат, муборак шавад. Худо хоҳад, ҳаракат мекунем, ки барои шумо наворҳои хубу ҷолиба пешниҳод кунем. Агарчи наворҳои мо на он қадар Ҷолиб ҳам бошанд, аммо мехоҳем барои шумо наворҳои ҷолибу пешниҳод кунем, ягон навигариҳо шавад. Ами хел рости гап, мисли шумо тамошо мекардиги канали мо бисёр ҳастанд, лекин подписаться кардагиҳо кам ҳастанд. Агар 100% гӯем тамошобино бошанд, агар чилу чанд фоизаша подписчико нигоҳ менанд, дигараш бе подписка тамошо мекунанд канали моро. Агарчи ҳамоно подписаться кунанд, хеле хуб мешуд, ки ҳарчи зудтар бо канали мо пешрафт мекард. О, дӯсто, зиндаву саломат бошед. О, зоре кош ки монетизатсия ҳамун кодаш биёяду ва морам я исусу кунем. Фаридун Бузургов: «Салом алайкум, ако, нағзе, тинҷа? Як бор нарху навои чӯбу тахтаю шиферро видео карда партоед». Ҳамин чизе дар назар гирифтагӣ ҳастам. Ягон ҷо шавад, ҳатман ман ҳамин чизҳоро навор мекунам баъри дӯсто. Аз ҳамин нарху навои чӯбу тахта илем хони нав хариду ҳамин сохтумон ба вай накунед, худотон азоб натед дар сохтумон. Албатта, хай, бесохтумон намешуду, не ки ба ҳар ҳол ман дар ҳақтон дуои нек мекунам, ки хони тайёр насибтон гардад. Муртазохон 1999 Илёсзода: «Салому алайкум, аҳли Хуҷара салом гӯед». Муртазохон 1999 Илёсзода, саломатон рафт расид, бо авраташам гашта омад. Он кас низ шуморо салом мегӯянд. Аъзамҷон Ашуров: «Ассалому алайкум, братҷон, шом бахайр». Шоми шумо низ ба хайру шодӣ бошад, дӯсто, зиндаву саломат бошед. Худо ҳаматон дар ҳифзу амонаш нигаҳдор бошад. Амир: «Салом алайкум». Ва алайкум салом, оғои Амир, ки ба назарам шумо бори аввал дар ҳамин эфири мо ҳастед. Хуш омадед, нури дида, тоҷи сар. Диловар Саидаҳмедов: «Дар кадом Ашан ҳаед?» Дар Ашан ду, Ашан ду, ва Навобод, дар маҳалли Навобод анда. Ба гуфти ҳамин мардуми ҳамин сомона, ки дар биргити чор. Файзода Меҳроҷ: «Братҷон, имрӯз эфир накардӣ, брат?» Рост мегӯед шумо. Аввал дида ман эфир кардам, эфир часпид. Бисёриҳо гуфтанд, ки эфира часпиду намешавад тамошо кардан. Ба ҳамон хотир ман эфира канда навор кардам, ки навор бо хубтар, лекин агар эфир мешуд, бо созтар мешуд, чунки минтақа ки бозор ҳаст, аз ҳамин антеннаҳои Тисел камтар дур аст, эфир тоза намебиёяд барои ҳава. Абду Абдуев, а дуруст мегӯяд, молбозори видео. Просто акам гуфтанд, ки ман навор кунед то охира, мумкин ки ман ягон гов дида, хеле прямой эфир нарху наво карда бихарам, гуфтанд. Ҳавай, рости гап, эфире ки нағз набошад, чӣ дар кора, бесифат бошад. Ҳамон ба бори дигар аз Файзода Меҳроҷ бахшиш мепурсам, ки хоҳишшон ба ҷо наомад. Не, бо гово мондагиҳо ҳастанд, дӯстам. Хаку бар рақами телефонҳоро наметиҳанд барои ҳавай, лекин ва ҳами гов одамо намефурӯшанд, чунки ҳамин сезон сезони ҳам проблемаҳои зиндагӣ, ҳам ҳамин алафу гуфтем, ки алафу калаф нест ва мардум говашо маҷбур роварда мефурӯшад, ки як хӯрандӣ зиёдтӣ нашавад дар хона. Алаф мегуфтам. Алаф мемонам, Маҳаммад ҳаминам дар интернет партия мардум. Алаф. Алаф. Абду Абдуев: «Бачаҳо, дар ангар бекор мундие, дар ангар бекор мундиед?» Арзон мешавад. Нафаҳмидам, рости гап, Абду Абдуев, чиро дар назар доштед. Абду Абдуев: «Заказаи Алтай отказ шуданд». Алтай братан, Алтай склад. О, худо, мардуми Алтай илем кушоиш кортия, заказошон бо дубора вай шавад. Зиёд шаванд, на. Туғри шаваду. Амир, саломат бошед. Муҳаммад, раҳмат. Дилшод Шомуров: наверное, мы соседи, я тоже живу рядышком. С кем имели в виду, со мной или с моим братом? Муртазохон 1909, Илёсзода я. Набошад, як майдан то меша. Игор Расулов: аз куҷо мешед, ако? Ман аз Сомониён, минтақаи якум, ки Масҷо, ноҳияи Масҷо, аз ҷамоати Масҷо, аз якум участка, аз Сомониён, пешина Орҷонкизе, агар донед. Амир, дар канали поён ки бандагӣ кардан, ҷаноза соати чанд буда? Худо раҳмат кунад бобои инженера, бобои инженер Ибодов, додаи ва Хайрулло, Худо раҳматшон кунад. Ҷаноза пагоҳ бимондиям. Дар ҳаққи гузаштагон фақат дуои нек кунед, ки Худованд ба раҳматаш гузаштагони моро бигираду имоношона бо хатишон ҳамроҳ гардонад. Пага, ба фикрам, соате 2 аст ҷаноза. Ҳама хеле ҳа, ки мулотали фурун деда. Лоиқ Замонов, хуш омадед. Салом алайкум, родной, саломатит хуб аст? О, раҳматам, Лоиқ Замонов. Сварной 96: салом алайкум, ягон заказ бошад, аз Олмон гуноҷиниҳои як сорт роҳӣ мекунем. Баракӣ овед. Мана, кисе ки олмонӣ тоза заказ мекардӣ бошад, аз ҳамин Сварной заказ кунед, дӯсто, то дари хонаотон, ба фикрам, мебиёрам. Файзода Меҳроҷ: чанд таша телефон кардам, фурӯхтиян говора. Ако насиб, дӯстам, шумо аз куҷо мехоҳед ин говора харидорӣ кунед? Бо мана сети дига партофтам. Ман рости гап не, ки хай, ба фикрам, қимат боша, не ки говои хуб метовам. Ман қатъиян молбозори Масҷо, якум чорта як, ҳамун каналам обуна шавед. Пас яъне говои ҳамин очабача савдо мекунад ва ҳамун каналам ман пешбарӣ мекунам. Ҳавай биям, якта вай кунед, дастгирӣ кунед, дӯстон. Молбозори Масҷо, чорта як. Абду Абдуев, раҳмат, раҳмат. Весёлый парень, Масчо, привет с Иркутска. Привет всем иркутсянам. Амун бачаҳои Зарафшону Ҳоҷи Амиров, ки дар ҳамун Иркутск бисёр ҳастанд. Худо ҳаматон дар ҳифзи амонат нигаҳдор бошад. Дар имрӯзи навор чанд нафар подписчикои мо, ки дар ҳамун Иркутск буданд, омадиянд, бо ҳамин хел вай карданд, гуфтанд, ки ҳамин хел фақат почак съёмка мекунӣ. Ҳар рӯз маҷбур баъзеша ба навор гирифтам, ки мардуми хеле ҳамин навори мардум ҳам маъқул шудааст, ки миннатдорӣ карда истодаанд. Дӯсто, бачаи Иркутск, Худо саломат дорад. Эгор Расулов: салом аз деҳаи Қалъаи Дӯст. Ва алайкум салом бар мардуми Қалъаи Дӯст. Худо ҳамашон дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад. Илоҳим, қалъаи дӯстангиҳоя ҳамеша хонаҳошон пурнозу неъмату тӯю суру хурсандӣ бошад. Илоҳим, ар рӯи камера набинад. Амир, Аллоҳ раҳмат кунад Ҳоҷибобора. Омин, омин, ё Раббалоламин. Инно лиллоҳи ва инно илайҳи роҷиун. Ҳар кас ба ҷаҳон омад, аҳли фано хоҳаду буд. Файззода Меҳроҷ: ман дар Қазоқистон. Бачаи Қазоқистон, Худо саломат дорад. Файззода Меҳроҷ, дӯсто зинда бошанд. 17 нафару 13 лайк. Ҳатман касе ки лайк ҷиқидагӣ набошад, як бор аз чат бироиду лайк занед. Ютуб мебинам, на? На, ба худо, на, масшо. Шарафҷон Юсупов: «Ассалому алайкум, бародар, худатон чӣ савдо мекунед, як нишон тиед». Рости гап, мо гап савдо мекунем, мо савдогар не, дӯсти азиз. Мо ҳамин кам кам бо як мошини драндулет таксовать мекунем аз якум участка то района, лекин аз ҳисоби ин ки ҳамин территорияи мо интернет сала дар ҳар куҷо намеқапад, точкиши меёвем. Яке аз ҳамун точкаҳои ҳамун интернет ҳамин Ашани Аҳрорхуҷа, ҳамин дукон ба даромада ҷои вай аст, мавҷ инҷо пурқувват аст. Ҳаминҷо ҳамун хотир навор карда истодаем, дӯстон. Лекин рости гап, мо фақат гапфурӯш, гапҳои беҳуда. Рости гап, дар охир аз ин гапҳои беҳуда мо пурсида мешавему. Алло ҳамаро ба раҳматаш гирад. Тоҳирҷон Тохтаматов: «Салому алайкум ба ҳамаи тоҷикон, шумоён нағзитонме, дуруст ҳаститонме?» Раҳмат, Тоҳирҷон Тохтаматов. Ин яке аз ашаддитарин подписчикои мо аз Чодаки Ӯзбекистон, ки наздикии Ашт бибудааст Чодак. Худо ҳама чодакиҳоро дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад ва моро низ Худованд дар ҳифзи амонаш нигоҳ дорад. Хуш омадед, акаи Тоҳирҷон. Весёлый парень Масҷо Мирзо Одила салом, Мирзо Одил салом гуфтсода. Ва алайка ассалом, Мирзо Одил. Мирзо Одил Солиҳов бошане. Худо дар ҳифзи амонаш нигоҳшон дорад. Яхта нолде бача Қазоқистон, Англия. Чаро, гаранг. Нора. Ҳай шудем. Амир дар Қазоқистон, дар кӯчаи Астана 36/1. Шумо дар Астана дар куҷо будед, Шермаҳмад? Ҳа, Қазоқистон набудем то Астана. Ба бачаи Астанаро анно мо сахт салом мегӯед. Мо дуогӯи бачаҳое, ки дар Астана кору фаъолият карсодиянд. Ҳар куҷо бошед, эҳтиёт кунед худотона, миёнор якумаш эҳтиёт кунед, ки миён основной чиз аст, қувваи ҳамин худо. Анку умри худо дар ҳамин муҷарадҳо мегузарад, лекин ба ҳар ҳол ҳела карда кор кунед, ки миёна азоб надиҳед. 10 сомон 90 грамм. Тоҳирҷон Тохтаматов: «Имрӯз спонсорҳо нестам, шашлик хӯрем имрӯз?» Не, дӯстам, имрӯз спонсорҳо ҳозир ба фикрам корошон буромадааст, айба наомадиям. Ҷонам лакам. Ҳеҷ бе? Амир Меҳроҷ зиндагӣ мекунад. Ҷобра соде. Амир Меҳроҷ зиндагӣ мекунад. Рости гап, нафаҳмидам. А Меҳроҷи ки дар Астанаям гуфт, дар Қазоқистонам гуфта, ҳамон киси дар назар доред, а? Шарафзон Юсупов: «Ин магазина я реклама кунед, ака, чӣ доранд фурӯш?» Ба ин магазин, ако, тысячи мелочей, ҳамаш продовольственный, хӯрока ба баъзе баъзе химия, ане ки аз ҷумла ҳамин порошоку бумагам, хеле чизо дигар, ҳама чиза якумин дараҷа барои мехӯрданӣ. Мана, дӯстам, барои шумо ҳол якта якта асалҳои Аслиддин, мана, 25 сомонӣ будааст, ман ҳамина. Семечка, шоколад, поколад. Ҳама шумо ман барои дӯсто якт якт нишон. Асали Аслиддин мегӯд, 25 сомонӣ будааст. Мана, асали пахта сафед аст. Ин калонаш 50 сомон, мана, 55 сомон. Асали сахт, асали Аслиддин будааст. Замбуруғпарвар аз шаҳри Хуҷанд. Инам хеле чизо доранд инҷа. Инҷа семечкаҳои ҷина, мана. مادرم جان را فدایت میکنم. Ман акаи Муллотолиба ҳеҷ уговорить карда нашуд, ки ягон хонанд. Шогирди Зафар Нозима ин кас як вақтое ки дар ҳамун вақте пахта вай шудааст, консерт омадиянд ба свето мурдиянд, артисое ки под фонограмм мехонанд, ҳама даҳно гирифтагӣ ба ҳамин акаи Муллотолиб саҳнаро таспондагӣ бо садои зиндаи худашон. Лекин ҳозир намехоҳанд, ки ҳамин садошон сар хаста шудагӣ аст. Хаста шуд. Монд. Ҳа, монда шудиям. Шаб дем. Мана, дӯстам, инҷа Мирмакс. Чипсу бало батарҳои ҳамон барои бачаҳоро алди кардан. Гӯшти лам чанд сум ара хӯҷа? Лам 85 сомон. Мана гӯштҳои лам. Мурғам, гӯшти мурғ се намуд ба 29 сомона, 32, 41. Мана дӯсто, ин ҳама закази Шарафҷон Юсупов. Тортҳои медовый барои ҳам хел тӯю маъракаҳо мебаранд. Ҳозир ҷоҳои мо хел модиши аст, дастурхон мекунанд, якта торта гирифта мебарад. Медовия чанд сум ино ара хуҷа? О, ино 30 сомоно. Бо хай пазаказош дарни вай ба. Тухм чанда латокаш? Тухм латокаш 44 сум. Мана 44 сомон латокаш. Ин дукони мо, рости гап, шахсиятҳое ки хоҳанд, ки дар Россия ҳастанд, барои хонаҳошон харид кунанд, инҷа агар дархост кунед, ки барои шумо то дари хонатон доставка мекунанд. Бор ҳамн чизе ки дар мехоҳед, ба ғайр аз орд, дигар ҳама чизо ҳаста инҷа. Мана сливочный масло сар карда. Щедрый лето калонаш чанд сум аст? 34 сум. 34 сомон. Майдаш чӣ? Майдаш 18 сум, бо 7,5 сум. Дӯсто, мана михе калбосо, мана ҳар хел намудоша. Мана дӯсти азизи мо Шарафҷон. Хай, бо меваҳо аст инҷа, себои ватанӣ. Чанд сум ино себо? Ина ҳам ту мегазад, аки қараш қараш мекунад. У зард гирегзе, зард гирегзе. Ben de Зард, зард я майдаш гирегзе, майдаш қараш. Ee, Мана дӯстон. Шоколадҳо тамоми намудаш ҳастад, дӯстони азиз. Мана акаи Шарафҷон Юсупов, ба фикрам, шумо аз Ӯзбекистон бошеде, номтонам жж дорад. И конфети амирӣ чанд сумия, шоколадҳо? Амири 30 сум. 30 сомон, аз 30 сомон сар мешавад. Фирӯз Раҷабов, салому алайкум. Ва алайкум салом, оғои Фирӯз Раҷабов. Иззатулло Ҳоҷиев, саломат бошӣ, бародар, Худованд нигаҳдорат бошад. Раҳмат, шуморо низ Худованд дар ҳифзи амонаш нигоҳ дорад. Амир ҳо, бале. Весёли паре масчо, ин магазин вай-фаяш нағз кор карда. Ҳо, вай-фаяш отлично кор кард шуда. Ба як чизи дигарам ҳаст, дӯсто. Ба хотири ҳамин ки мардум гуфтанд, ки сифати наворот паст, маҷбур шудам як телефони нав кардам. Иван Божибо дире хор бе. Шарафҷон Юсупов, ака, равған чанд пул? Равған. Равған 82 сум баробар. 4 қариб 5 литраш 82 сум метавон. Ана 5 литраш 82 сомон. Равғани пахта. Ин реклама грач грач кунад, реклама мешавад, ако. Иван Иванов, салом. Ва алайкум салом. Шумо дар куҷо? Мо қарор дорем дар Масҷоҳ, ноҳияи Масҷоҳ нав, Масҷоҳи кӯҳини наваш, дар минтақаи якум аз ҷамоати Масҷоҳ, колхози Сомониён, агар шиносед. Ҳоҷӣ, гӯсфандаро съёмка кардӣ? Съёмка кардагиастам, дӯстам, нигоҳ кунед, мебинед. Шарафҷон, Тоҷикистон. А, раҳмат, ҳамватани азиз. Саид Айём Мухторзода, салом алейк. Ва алайкум салом, оғои Мухторзода. Ҳикмат Ваҳдат, салому алайкум, тинҷед, хубе, худо шукр. Шодибек Мирзоев, ба тағом салом расонед, Худованд садсолашон кунад. Тағотон ама кӯтарман гуфтанд, ки даромда бирафтам. Худованд дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад, акои Файзулло Хуҷара ҳоҷӣ. Акои Мулло Толиб, дар ду тузвай накардедо? Ҳо. Шарафҷон Юсупов, раҳмат. Мулло Субҳон Файзизода, салому алайкум, Муҳаммад ако, салом ба Аҳрор ако. Ва алайкум салом ба шумо ва ба Аҳрор ако низ саломатонро расонем, ҷавобашро гирифтед. Ғуноҷини буғузи шашмоҳара гуфтед, рости гап намедонам чандаш кардам. Пурсидан дар кор. Файззода Меҳроҷ, ҳо. Акаи Мулло Толиб, тез тез хӯред, ба инҷа як агар ман пага фаҳмам бошад, ки ҳатман барои шумо менависам, шумо дар комментариятон ответ метиҳам, ки гов будасту харидор бошед, дигар занг зада харидаш. Файззода Меҳроҷ, гап нест, ҳатман ҳамин корро мекунам, иншоалло. Бари шумо ҳамин мефаҳмам, агар бошад, ҳатман занг мезанам, то есть барои шумо комментар мебинам, ки гов ҳаста. Спонсорҳои мо пайдо нашуданд, не ки. Лавла овлавла, аҷаб нумои зебо. Салому алайкум, салом ва раҳматуллоҳ. Як нуми ба зебе мондиям, ки Файзода Меҳроб бо дар шод 1000 суми урусӣ мепартим, брат. Гап несай, дӯстам. Алейкум. Мана баъди подписчико, худо хоҳад, овози зинда аз акои Муллотолиб. Акои Муллотолиб, шеъри модар заказ шудига аз шумо. Чанд нафарро гуфтанд, ки шеъри модарро хонед. Лавла олавла, ҳамон кас дархост карданд. Аким куҷо овози шуморо гиред, ака. Ҳамин акаи Муллотолиб барои шумо хонанд, чӣ хел, дӯсто? Шуморо ягон гӯед охи. Мулло Субҳон Файзода, Муҳаммад ако, чистун барам мерам бисаш чизе дилту мекушад. Рости гап, як бародар буданд, гуфтанд, ман мераму як духи оригинал ту мебарам гуфтан, лекин на худошонро дидам. Кания сар кунед, ако. 59 сум. Ҳамун муло. Бигуфтам, боз мегӯям, сарви чамазеби тон сухангӯй, вале мағрур будан ин қадар дар ҳусн лозим нест, вале мағрур будан ин қадар дар ҳусн лозим нест. Ҷавонӣ меравад кам кам, дилу дасти ки меҷӯӣ? Ҷавонӣ меравад кам кам, дилу дасти ки меҷӯӣ? Бигуфтӣ ҳар туя кас бар шумо, аммо намегӯям. Бигуфтӣ ҳар туя кас бар шумо, аммо намегӯям. Агар ин рост бошад, ин қадар хандида мегӯӣ? Агар ин рост бошад, ин қадар хандида мегӯӣ? Зерӯи барги гулҳо қад қатра кунам шабнам, зерӯи барги гулҳо қад қатра кунам шабнам. Агар меҳмони ман гардӣ, бо то дастурӯшӯӣ. Агар меҳмони ман гардӣ, бо то дастурӯшӯӣ, бо то дастурӯшӯӣ. Мана бараки ован. Дар ҳаққи мусофиро гуфтанд, ки дуои нек кунед. Парвардигор соғ саломат, корошун баракат, тинҷи амонишун соғ саломат ба пеш бачкашош расанд. Аллоҳ. Мана, дӯсто, зинда бошед. Баҳри шумо овози зинда, шогирди Зафар Нозим. Мир Салимов, як байти модар шавад гуфтиям, заказ кардем, як байти модар шавад, агар дунед. Файзода Меҳроҷ, ҳамин Ҳоҷи Муллотолибро гӯяд, дар ҳаққи мусофирро дуо кунанд. Ҳама кафкӯбӣ зидиянд, ки сара бараш не. Мир Салимов, овозчун ранги овози булбулай, бовар кунед, беҳтарин. Масчо Сити гуфтиянд, ки беҳтарин. Мир Салимов як дунё класс. Файзода Меҳроҷ, раҳмат, раҳмати калон, тағо. Дидес, ана Шодибек Мирзоев, заказ. Ки мегирад? Заказ пулакӣ. Заказ пулакӣ. Сар мекунед, ки Америка. Америка. О, Америка. Салому дуруд ба шумо аз худи Америка. Диде, ҳоҷи Муллотолиб, зиндаву саломат бошед, дӯсто, ки ҳамин хел. Тоҷиддин, Тоҷиддин, раҳмат, бобо. Азизи мо, Худованд дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад. Шодибек Мирзоев, пул партоя, заказ кунед. Мана, дӯсто. Вай бошам ба. Ассалому алайкум. Малайон кас агар заказ дошта бошад, агар Вай не, бҷӯш не. Не, охир. Мана, Душанбе Сити ба киса шер заказ кунад. Душанбе Сити як шершон чанд сум буда? Я шершон я 20 сум пар завтра. 20 сум. Душанбе Сити 92 964 79 61 метавонед заказ кунед. Ҳаминтоб аком ҳаминҷо нагурехта. Масчо Сити, як байт дар бораи Масчо шавад, илтимос, гуфтиям. Солеҳ, салом. Мулло Субҳон, Файзода Субҳон, салом гуфтиям. Як байти Масчо шавад гуфтиям, илтимос кардам, калаки яққат шидиям. Буда. Диловар Саидаҳмеду, бобора салом гӯед аз Германия. Аз Германия бобора салом гуфтям. Ана пири кор. Салом, салом. Ана саломи шумо низ. Я байти масчоӣ шава, як дар ҳаққи масчо. Масчо бамурам ва шарваҳои обаш, дилвар зира шаб пашашу рӯз афтобаш. Ҳоя, дидам ки бурам дар лаби ҷӯйборай, монанди бурам шаҳар гули бисёрай. Оя, ҳоят гӯям аз таги хорохези, ҳоят гӯям аз таги хорохези, монанди қалам фури бухоро тези. Оя, саломат бошед. Ана махсусиди баҳри шумо буда, ҳамин як дубайтаи ҳозе акои муллотолиб. Мулло Субҳон э ҷон гуфтам, Мулло Субҳон э ҷон гуфтам. Ки буда Субҳонаш? Бачи ҳамун. Ана масъале чӣ занг задаед? Бир чӣ занг задаед дар хона? Бина, он чиз мисолия? Унҷа бинеси ҷа мисолия? Мулло Субҳон э ҷон гуфтанд. Мана дӯсто зиндаву саломат бошанд. Ассалом. Касе ки вақташ ба эфир ба надаромад, агар ба ҳасрат тамошо мекунад, вале живоиша вайча. Мулло Субҳон Файзода аз модар шавад аком. Як гап нест, тағоҷон гуфтам. Файзода Меҳроҷ Мир Масчо, салому алайкум. Ва алайкум салом ба мардум. Саид Аём Мухторзода, овозатон хаста набошад, бобоҷон, ҳама да ҳақ шумо дуогӯ, бобо. Худованд зиндаву саломат дорад. Мана дӯстора ҳамашона зиндаву саломат дорад. Тоҷиддин, Тоҷиддин, гапни як дунё лайк тумундям. Я? Дунёро ба ту demek. Дохат мешудиги, касе ҳамин боборо хурсанд мекардиги бошад, Душанбе Сити ай 92 964 79 61, ҳамин саат завтрак мекунад, як ду туф қати ва сари ширқатӣ гулишу рӯшан мешавад. Агар бо маъқулшон шавад, дар эфирҳои оянда мегӯ шеъри модарро баҳри шумо дӯстон запис карда мебиёрам. Масчосӣ зиндаву саломат бошад, бобо, раҳмат барои шеър дар бораи масчо. Сразу ответош мебиёд. Не, инҷа ин хел нест, сразу ответаш мебиёд. Ҳамаро Худованд зиндаву саломат дорад. Мана спонсораи канали моро ҳам омадан ҳамаш. Ассалому алайкум, инҷа хубе? Алайкум салом, биёед. Ако Эраҷ, салом. Мулло Субҳон Файззода гуфтанд: Эраҷ ако, салом. Мулло Субҳон, ана салом, ана салом расондам. Фаридун Фахриддинов, Худованд нигаҳдортон бошад, ако Муллотолиб. Бо чистево Шодибек Мирзоев, Олимхуҷа байт хунад. Раҳимов, зинда бошед, зиндаву саломат бошанд дӯстон. Инам буд ҳамаш баҳри шумо овози зиндаи акои Муллотолиб. Ба хотири шумо шуда наберашон фаромӯш кардан. Акои Муллотолиб чизаш мебурдиям, фаромӯш кардан, инҷа шеър хонда шиштиям. Шодибек Мирзоев, Олимхуҷа байт хуна, 1000 сум мепартон. Ҳамде подписчиҳо гуфтанд, ки агар Олимхуҷи байт хона, 1000 сум мепартом. Фарқаш чӣ? Бешӯхту мегӯм. Мулло Субҳон Файзода, ханди беҳзур шудям. Масчо Сити, манам қуш. Ин кисам қуш пул мепартам. Шумо мехонед? Масчо Сити, намедонам ки. Фаридун Фахриддинов, бале, дар худи Краснояр. Салом ба ҳамаи бародарони ислом. Анде худи Краснояр салом ту гуфтем. Ха, хуш омадед, аки Мулло Толиб. Ҳам хел фурумдан гиред. То пага, худо ҳофиз. Мулло Субҳон Файзода, 1000-и дига ҳай аз ман. Шумо байтхоне? 2000 мешавад. Ду кас ҳазорӣ гуфтан, ҳар хоне ҳазорӣ тақсим мекунед. Мана дисодиам ту. Амир, акои Муллотолиб, як шеър дар бораи падар шавад. Аку заказа дер кардед, ако Муллотолиб бурафтанд. Фаридун Фахриддинов, акои Олимхуҷаро салом гӯед. Салом ба шумо аз номи Фаридун. О, Фахриддинов ҳамон кисандия? Салом алейкум. Мана, ҳаматон зиндаву саломат бошед, дӯсто. Дӯсто зинда бошанд. Рости гап, гапҳоам адо шуд. Гуфти акои Фазлохуҷа, мунда шудам ба гапзанӣ. Айни замон дар ҳамин ҷои худ мо борон бористода. Ха, боронгирӣ, мардум дар тапу талоши пахтачинӣ. Имрӯз чӣ немегӯн, пага чӣ немегӯн. Рости гап, успед накарда мардум пахтаро ҷамъ ғун карданаш, боронигарӣ аст. Ака, ҳаворам хунук шудагӣ аст. Масчосити, дар паноҳи Худо бошед. Раҳмат, дӯстам, Худо шуморо саломат дорад. Ҳамхел даромада эфирор як тасфонед. Дӯсто зиндаву саломат бошед. Мулло Субҳон Файзода, акои Олимхоҷа файзи диёранд, Аллоҳ саломатшон дорад. Ҳамахел гуфтиян, шумо файзи диёред. Як Мулло Субҳон, бачаи акои Мулло Қурбон. Яъне Мулло Солеҳам файзи диёранд. Ҳоли бемошин мондиян, зефирро фурӯхтиян, намедонам, ипсум гиранд, чӣ гиранд, ҳеҷ кор нагирифтаанд, ки мардум бемошин мунсода. Фаридун Фахриддинов, Худованд нигаҳдортон бошад. Муҳаммадҷон, саломат бошед, барака ёбед, ако. Раҳмат, Худо низ шуморо саломат дорад. Масчо Сити, зиндаву. Бо каме дига истам ва ба ҳам паноҳ ба Худо мекунам бо шумо, дӯстон. Дар паноҳи Аллоҳ бошед, ако Муҳаммадҷон. Раҳмат, раҳмат, дӯстон. Рустами Сафарзод, салом, Масчо ба пеш. Раҳмат, Рустамҷони Сафарзод. Нағз ё банана. Чанд сумай банана кило? 24 сомонӣ килои банана дар минтақаҳои мо. Бо як бори дига мегӯм, спонсори ҳамин вайфаи мо дукони Ашани Аҳрорхуҷа аст. Агар он кас заказҳо дошта бошад, метавонед шумо бор заказ кунед, барои хонаотон доставка шавад то дари хонаотон. Аз меваву торту калбасаву тамоми намуди хӯрока ҳаста, ба ғайр аз орд, дигар тамоми чиз. Ёфт мешавад, метавонед карташон, ҳамин рақамошон агар дархост кунед, ки рақамошон аз ман мегиред, заказ мекунед, чӣ дар кора, ҳамаша бурда ба хона даратон бурда мерасонанд. Гӯшт нишон додем. Гово арзон, гӯшто қимат. Рости гап, дар ҳамин минтақаҳо саруно свет мемурад, то бегир связь неста барои гап задан. Аммо як чизи проблеме ҳаминҷа глобалиш связь. Худованд ҳаматонро дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад. Тақрибан як соат шуда истодааст, ки бо шумо ҳастем, ва фикрам, дигар ҳеҷ касам вай нашуд, ки Носоле эфирам қатъ мешавад. Алейкум салом. Фаридун Фахриддинов, акои Аҳрорхӯҷа, салом гӯед ҳатман. Фахриддинов. Саломат бошанд, салом. Салом алейкум. Инҷа хубе? Чӣ вай шуд? Хайр, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дӯсто. Тӯли як соат мешавад, ки бо шумо будем дар ҳамин Ашани Аҳрорхӯҷа. Хурмо чанд сума? Хурмои ва 25 сомонӣ, хурмои иранский. Ну. اینا چند پول؟ Ҳол буром гӯям, ку бо кадом спонсор медорад, ба ҳамин вай мешем, бо бо вай бам мешем. Тортои ҷои ё ин ки тортои ва Асалзода Абдуаҳад, гуфтам, ку ози буром мегум, як шиносо медорад. Борҳои мағозаи Аҳрор срокошон напанава бараки. Аҳа, ту чизи соди барои раҳмат, раҳмат. Фаридун Фахруддинов, раҳмати калон, ако, саломат бошед. Гуфтам, ки ана буром мегум, бо як меҳмоно аз он тарафо бо пайдо мешавад, ба дилам намешавад, бо буроям. О Асалзода, мана писарамактон гуфта, мошинчи нағз бошад, ҳай кунед. Асалзода Абдуаҳад, сахт саломшун гӯед ҳатман. Фаридун Фахриддин, номерот чанд? Ватсапи ман Солиҳов, ман Солиҳов Амир. Номраи киро дар назар доред? برای خانم آیشه یادم نگیر. Майна, майна. چیز بود هم تو خوبه. Заказ шуд. Асалзода Абдуаҳад, Аҳрор дар пешониш як буса кунед, илтимос. Дар пешонӣ кӣ? Бача, худат ама бетари калма. Чӣ хел мешавем вайда, ким чӣ хел да ин дархости шумо, дӯстам. Фаридун Фахриддин, номерот чанд гуфтед, не, кира дар назар доштед? Амир кия, ако Муҳаммад? Рости гап, нашинохтам. Солиҳов мегӯн, намедонам кӣ бошам. Агар рақамаи ман дар назар дошта бошед, 92 3 1 91 82 ватсап дорад. Лекин дар ҳоли эфир занг назанед, дӯстон, эфири мо қатъ мешавад. Ба хотири ҳамин Асалзода Абдуаҳад мо каме бошад истодем. Конфетош ине Қазоқистона. Албатта ине Қазоқистон, баъд ту дар инҷ биё завод шо ма атхара. Не, конфете ина қабристон. О, худи Сургут овардиги мана. Инаш ганда ба маза. Кадомаш будан ба маза? Лубаш ба маза, дар ин чиз бемаза нест. Чизи бемазааш набуда, дӯсти азизи мо. Зинда ва саломат бошед. Ба ҷои камчӣ ва одмо бо бисёр шудодем. Хай, бо дига чӣ намегири, Асалзода? Як як мебинем ту расмотун дар ҳамун тарафҳои Олмон бошед, дар куҷо бошед. Худо дар касбу коротон баракот диҳад. Амир ватсап хатӣ. Чашидан гиред, Асалзода Абдуаҳад. Фаридун Фахриддин, ҳамин номераи ватсапи ман. Асалзода Абдуҳад, Шветсия. Э, зинда бошанд мардуме, ки дар Шветсия кору фаъолият мекунанд, мусофираи худамо. Султон Муродов, ассалому алайкум. Конфетои Сургут ин вақт нестанд, кризис ай. Султон Муродов мешина? Хуш омадед. Хуш омадед, акои ва Султон. Зиндаву саломат бошед. Асалзода Абдуҳад, саломат бошед, дӯстам. Масчусити, хайр, дар паноҳи Худованд бошед. Раҳмат, дӯстам. Раҳмат, дӯсто. Бовар хеле вай кардем. Наҷибулло Ашуров, салом. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Шаби ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад, дӯсто. Дар куҷое ки бошед, Худованд дар ҳифзи амонаш шуморо нигаҳдор бошад. Кам нашавед, илоҳим. Илоҳим, соғ саломат рафтед ва ҳамин хел соғ саломат назди падару модару зану фарзандҳо боз гардед. Алишерҷон Тиллозода, салому алайкум, ако, ман як мухлис аз Ахеде Зарафшон. Худованд мардуми Зарафшона дар симои шумо, тамоми зарафшониҳои рӯи дунёра ҳамаша дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад, касбу корошон баракот диҳад. Абдулло Ибрагимов, буққаи олмонӣ чанд савдо шуд? Ба 40 сомонӣ савдо шуд, живой вес аш где-то 850-ми ҳаштсаду чанд кило баромадааст, гуфтам. Ҷаҳонгир Тиллобоев, ассалом, ако. Ва алайкум салом бар Ҷаҳонгирҷони Тиллобоев. Ин кас хеш шумо аз зери дамбаи Ҷинғалиқ. Диловар Сайдаҳмедов, Ашан 24 соат кор мекунад? Сине гирдай барои шоколад. Это Ашан 24 соат не, 24 соат кор намекунад. Ин бо тақрибан ягон саати дига инҷа кор мекунад. Ба ҳамин бо чӣ мегӯд, бо корбурон мекунад. Султон Муродов, ҳамдиёрон, саломат бошед, куҷое ки набошед. Раҳмат. Наҷибулло Ашуров, дар куҷоед? Дар кӯча не, дар магазини Файзулло Хуҷа, дар Сомониён. Агар шумо аз Сомониён бошед, дар канал боло. Фаридун Фахриддинов, баъд номери мана удалить кунед, ако, дар комментариятун. Ҳатман, дӯстам. Абдулло Ибрагимов, нормально ку? О, махе 4 сола будааст, охи, буққи 4 сола хеле боз хизмат карда ва нар. Алишерҷон Тиллозода, зинда бошед, ако, пешравӣ хоҳонем дар канал. Беҳтарин, раҳмат, дӯстам. Ҳарчи мехоҳем, ҳамин канал мо пешрафт кунад. Аммо шахсиятое ки подписаться кардагӣ нест, ҳатман дар канал подписаться кунед, дӯстон. Асалзода Абдуаҳад, Султонбек Муродов, салом гӯед аз номи ман. Асалзода Абдуаҳад, Султонбек Муродов салом гуфтодиям. Хешо зиндаву саломат бошанд. Диловар Саидаҳмедов, худо хоҳад, равем тобистон, магазини Ашан меравем. Ҳатман биёед, дӯстон, ин магазини Ашани Аҳрорхӯҷа. Мавлон Ҳасанов, салому алайкум, сарбаланд бошед, бародар Сидлов. Амир Фахриддинов Фаридун. Наҷибулло Ашур, ман дар Кӯйбешам, ман я саломат бошед. Не, не, савдо кунед, ман медорам, ман фаҳмидам. Султон Муродов, саломат бошед, Аҳадҷон, хешои шаведа салом гӯед, шведа салом гӯед. Сулаймон, салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб ҳастед, ҳоҷӣ? Худоро шукр. Эмир 96, салому алайкум, ако, ман ба ҳам хизматам ба Абдуфаттоҳи Ғафурӣ салом мегӯям, аз якум участка мебошад, войскаи гвардияи миллӣ. Аз Сомониё мешавад. Эмир ҳамхизмат Абдуфаттоҳи Ғафурӣ. Э, Абдуфаттоҳи Ғафурӣ кия дахто? Абдуфаттоҳ Ғафурӣ. Ғаффорӣ. Кия? Бача ки Абдуғаффор. Гвардияи миллӣ хизмат кардига ва? Бобур достон. Хизмат кардига? Бобур достон. Ҳатман агар бинам, саломи худамро, саломи шуморо мерасонам. Диловар Саидаҳмедов, тинҷӣ, брат? Алҳамдулилло, тинҷӣ, оромӣ. Тоҷикистон азизимо. Фақат камтар ҳамин ремонти светҳо, камтар бесветӣ танқис мекашем, а так алҳамдулилло, Тоҷикистон мо тинҷи, амония. Амир, ман Самӣ. Асалзода Абдуаҳад, саломату сарбаланд бошед. Муродов Фаридун Фахриддинов, номеро ман ҳай кардам барои Амир ако. Фаридун Фаридун, номерои ватсапама. Эмир Навча, раҳмат, ако, ҳатман Абдуфаттоҳ, ман аз номи шумо салом мегӯям, агар ҳамун мешинохтагии ман бошад. Не, аввали баргардем. Хунук хунук бая. Охири ӯ автомобил. Хайр, рости гап, хеле шуд бо шумо ҳамсӯҳбат. Як бор Аҳрора нишон тед чӣ? Худо хоҳад, ҳозир ман нишон метиҳам барои шумо. Сулаймон, акои Файзуллохӯҷара салом расонед. Шумо Сулаймон кадом Сулаймонед? Бо акои худам набошад Сулаймон. Рости гап, акомо хеле шуда надидям. Мана Асалзода, ба фикрам шуморо маҳкам менеде, аком рӯшон сахт печондагианд. Гуфтанд, як бор рӯи аму Ҳало бо Худо, Асалзода, бо дам гир. Ман Мирзошикр дар омад, сахт салом гӯ. Асл асл навот шакр на ки бачаи бад. Без оскорбления. Не, без оскорбления, ман медонадӣ. Суннат Шарипов, салому дуруди бепоён аз Файзобод. Худованд мардуми Файзободро дар ҳифзу амонаш нигаҳдор бошад. Худо ҳами Файзободиро дар ҳифзу амонаш нигаҳдор бошад. Зиндаву саломат бошанд мардуми Файзобод ва инчунин Суннат Шарипов. Сулаймон ҳоҷӣ хубанд, худоро шукр, тинҷанд, алҳамдулилло. Ҳоҷӣ хубанд, худоро шукр. Навака омадан, гуфтанд, ки ина чилёсин карданд, гуфтанд мана, ки масалан ман постоянно ҳаминҷо омада эфир мегузаронам, бисёр гап мезанам, тақрибан дар нервошон мерасад. Гуфтанд, ки ҳамон як чилёсинаш кунед, ки маззаш нест, яхе бисёр гап мезанад, гуфтанд. Додотун як аз додоту фиристода, гуфтам, ҳозир дар ҳамин ҷо будам. Сулаймон. На, мумкин кас ягон мустаор бошад. Суннат Шарипов, Худованд нигаҳбонат шуморо, нигаҳ дорад шуморо. Раҳмат, дӯстам, Худованд низ шуморо нигаҳдор бошад. Аҳрорхӯҷаро агар шиносед, Сулаймон гуфтанд, ки ҳамин Сулаймона ман нашинохтам. Ҳоҷиев Маҳадшариф, саломат бош, раҳмат, Ҳоҷиев Маҳадшариф. Эмир 96, ако, гов мол ганда арзун шидаё? О, ҳисоби беалафӣ. Алаф бошад ку, сералафӣ бошад, кунҷору емҳо арзон бошад, ин говҳоро харида намешавад. Лекин ҳисоби ҳамин маҷбура мардум говҳошо бароварда фурӯшад, чунки дар зимистон чем 10 тара поидана, сетара поед, нағз нигоҳубин кунед, хубтара. Ҳавайба зиёдчӣ бурда мефурӯшанд. Сулаймон Нуралӣ будиян, бачаи ҳамсоя мешавед, Нуралӣ. Худованд нигаҳбон бошад, дӯстам, раҳмат. Самир Пиров, салом аз номи бачаҳои Комсомол. Зиндаву саломат бошед, бачаҳои комсомоле, кам нашавед, комсомолиё. Сулаймон Зарафшон, фаҳмида, Нуралӣ Зарафшон. Сидиқов. А прессу алаф қимата чӣ? Чанд пулай алаф? Пресс чанда, Аҳрохӯҷа? 35 сомон як пресси алаф. Бу ҳавиям камёб. Асалзода Абдула, Аҳро, инҷа соат 4, ту хоб намеравӣ? Соати шумо 10. Сулаймонов будиян, Сулаймонов Нуралӣ. Салом расонсоям. Ҳасан Холбоев, салом алек, брат, раҳмат. Ва алайкум салом, оғои Ҳасан Холбоев. Нима гап, брат? А, tinchlik. Biz подписчик lar bilan gaplashyapmiz, do'stim, просто hol ahvol so'rayapmiz. Yeah, chill, tinny talk. Hoy hoy hoy, саломат бошед, раҳмат. Эмир Набошад, раҳмат, ако, зиндаву саломат бошед. Ҷавид Тоҳиров, салом алайкум, Маҳамадхуҷа, аз Иркутск, бобои 55 сола. Зиндаву саломат бошам, бобои 55 солаи мо, ки ҳар бор дар комментариҳо менависанд, ки барои пешравии канали мо якта лайка гузоштиям. Худованд дар ҳифзи амонаш акои 55 солаи моро нигаҳдор бошад. Ҷавид Тоҳиров аз худи Иркутск. Саломат бошед, мегӯн масчоҳиё. Ҷавид Тоҳиров ҳамин масчоҳиро салому дуруди худашон расонда истоданд. Ҳасан Холбоев, сам откуда, брат? Я из Таджикистана, из Таджикистана я. Асалзода Абдуҳад, овози шинос, Баҳром. О, овози нағз шинохтед. Дар мусофириҳо мегаред, сразу овозаи мардум мешиносед. Тоҷири муваффақ Баҳромҷон. Суннат Шарипов, Назар аз Фархор, беҳтарин инсон, дар ҳамин ҷо ужин дорум, бисёр инсони хуб. Саломат бошед, зиндаву саломат бошед, Назар. Авазмаҳмад Ашуров, Муллотолиб, булбули Сомониён, саломат бошед. Баракиёве. Акои Аваз Маҳмад. Е, устоз бошине. Аваз Маҳмад Ашуров. Устоз, зиндаву саломат бошед, Аваз Маҳмад Ашуров. Шуморам булбулед. Агар му устози мо бошед. Я с Таджикистана. Холбоев, Смачинский район, если знаете такое место. А вы откуда? Ҳасан Холбоев, ассалам аз Европа. Е, Тоҷикистонам Европа. Мегӯфт, як дигетарро хуша. Реклама мекунад. Ҷавид Тоиров, свет доред? Ҳаво чӣ хел дар Масчо? Раҳмати калон, лайк ҳаста. Рости гап, ҳавоҳо ҳавои пурбориш, яъне ки борон бисёр борида истодааст, шабҳо хунук мешавад. Ҳар рӯзҳо ҳам плюсовой ҳасти, лекин ба ҳар ҳол хунук аст, бе куртка гаштан намешавад. Асалзода Абдуаҳад, антенни Сомонком дар магазини Аҳрора. Вайфай хуш кардем. Гуфтам, ки спонсори ҳамин канал. Ҳамин акома. Ҳасан Холбоев, я сам из Таджикистана, сейчас я нахожусь в Германии, брат. Дай Бог вам счастья и здоровья, где вы ни находились. Сейчас сам в Хатлонской области, сейчас я нахожусь в Германии. О. Хатлонцы, привет всем хатлонцам. И особенно вам, Хасан Холбоев из Германии. Зиндаву саломат бошед, Ҳасанҷон. Зиндаву ҷовид мон ҳар ки накӯном зист. Дар ҷое ки набошед, коре кунед, ки ягон кас аз шумо жалб накунад. Зиндаву саломат бошеду зараратон ба касе нарасонед ва аз касе низ зарарро набинед. Алишерҷон Тиллозода, канала дастгирӣ мекунем ҳама вақт, ако. Мефаҳмам, раҳмат, дӯстам. Ҳамин дастгирии шумо аст, ки аллакай канали ман ба 3170 нафар баромадааст. Агар дастгирии шумо намешуд, бовар нед, одамо зори таваллуд карсодиянд, ки каналҳо пешрафт кунанд, одамо обуна шаванд, лекин ҳеҷ не ки обуна шаванд. Одамош ҳам хел холӣ, лекин мо ҳаракат мекунем ва дастгирии шуморо дида, дӯсто, илҳоми тоза мегирем, ки хел хеле вақте ки мардум ба шумо бовар карда подписаться мекунад, баъд навор накунед, инам тоғри намебиёд. Ҳаваи ман, рости гап, баъзан вақтҳо наворҳои бефоида мекунам, лекин мегӯям, ки мақсад ҳамин подписчикҳо, агарчи ҳамаша маъқул нашавад, бо ҳастанд шахсиятҳое, ки он чизҳоро ман мепартом, маъқулшон мешавад. Ҳамин хел рӯзҳо холӣ нагузараду навор мекунам. То як замоне як роҳи худамро гирифтан, не ки ҳозир дар канал ҳар чӣ мепартоем, лекин аслан бояд канал ҳам хел кардан дар кор, ки як мавзӯъ хати пешравӣ кунад ҳамон канал. Аз ҳамон ҳисоб ки мо ҳамин чиза намедонем, кадом роҳ гирем, аввал ба ҳар чӣ меёбем, дар ҳамин канал мегузорем. Баъзеҳо маъқул мешавад ва ба баъзеҳо маъқул шуданаш ҳам мумкин. Ва ҳаракат кунед, дӯстон, комментарий менависед, сал грубый нанависед. Хай, имрӯз як шахсият буданду сал грубый нависондиан. Аввал ман бахшиш мепурсам аз он кас ва ҳамун манам чӣ хеле ки ответ дода, ҳамин хел бо ним шӯхӣ ба он кас гуфтагӣ будам, бо аз он кас як бори дигар бахшиш мепурсам. Ҳусайн Ҳофизов, салом алейк, ако, беҳтарин да, муваффақ бошед, ако, раҳмат. Абдураҳим Каримов, салом алейкум, бародар, Исроилро гӯед, кучукҳо дар шир биромадиянд, рафта гираташ. Кадом Исроилро дар назар доред? Норов дар назар доред ё ин ки Аламова? Фаридун Фахриддинов, сам Сами Солиҳов, отправь свой номер мне, если ты ещё тут. Наверняка он спит. Фаридун Фахриддинов. Асалзода Абдуаҳад Аҳрора гӯяд, Абдусамади Конибодомира аз номи ман салом гӯяд. Аҳрор хуҷа, Асалзода гуфтиянд, ки Абдусамади Конибодомира аз номи ҳамин кас салом мегуфте. Ва дар Нижневартовск буда, мегӯянд, Асалзода. Ҷавид Тоиров, саломат бошед. Муҳаммадхоҷа, наворҳои бозори молро давом диҳед, раҳмат. Иншоалло, ҳаракат менем, барои шумо бозорро ҳамаша хато накарда баҳри шумо навор кунем. Ҳасан Холбоев, чем занимаешься, брат, сам? Если честно говоря, я сам типа бездельник. Из-за болезни у меня грыжа, диск позвоночный, я оперировал, неудачные операции. Из-за этого я не могу работать. Силовой работы, короче, не имею. У меня спина сильно болит, из-за этого я таксую. Асалзода Абдуахад, саломату сарбаланд бошед. И помимо моей работы я еще снимаю ролики, разных роликов для этих подписчиков. Телефон душанбе. Номер тиям? Номер ба Абдулазиз чанда? Ҳолисе. Эй, номер ба Абдулазиз чанда? Номер ба Абдулазиз. Асалзода Абдуахад, саломату сарбаланд бошед, раҳмат, дӯстам. Абдураҳим Каримов, Алламов Исроил, ҳатман ман бинам, мегӯям, кӯчако аз шир буромадиянд, рафта гираншона. Абдураҳим Каримов, о кӣ будед шумо инҷо? Хуб, саломат бошед. Абдураҳим Каримов, ҳатман ман мегӯям, рафта кӯчакоро гирад. Суннат Шарипов, аз ғарибӣ равам, барои шумо себи Файзобод барам, ҳамсӯҳбат шавам. Раҳмат, дӯстам, иншоалло, биёед, ҳамсӯҳбат мешем. Себои Файзобод ганда шерин ди, ако. Медонам, шеринам. Нахӯрдему, таъриф шунидем. Ва Суннат Шарипов, зиндаву саломат бошед, раҳмат барои ҳамин қисм суханҳои хубатон. Рости гап, баъзеҳо мебинам, эфир ягон гапи соза гуфта медураянд, бо мебуранд, лекин хай, гуфтем, ки ҳолпурсии дӯстон мекунем мо танҳо дар ҳамин канал, мавзӯи вай надорем асобини. Ҳамонба бахшиш мепурсам, ки ягон чизи дуруст намегӯем, танҳо аз шумо ҳолпурсӣ мекунем, ягон ҳамон комментариҳои шуморо мехонем. Ҳамин ки мебинед, ки худашам хело вақт шудааст, қариб ки 1 соату 25 минут мешавад, ки бо шумо ҳастам, дӯсто. Мехоҳам ба хона равам, бо мебинам, як меҳмони нав медорад, ҳаваи ҳурмати ҳавай гуфта бо меистам, ки бо нагӯяд, ки ана мо дуромадему ино эфира қатъ карданд гуфта. Худованд ҳаматон дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ин дафъа ҳатман бо шумо хайрхуш карда, бо то эфирҳои оянда худоҳофизӣ мекунам. СССР, салому алайкум, ако. Ва алайкум салом, оғои СССР, сад салому, сад салому, сад салом. Ростига гуфтам, ку ана як кас медод, дилам намешавад а эфир буром. Мегӯянд, ин кас мо дуромадем, буромадан гуфта ҳавай. Суннат Шарипов, дӯстӣ, дӯсти Абубакри Сиддиқ хоҳонам. Раҳмат, дӯстам. Илоҳим, Худованд моро дар рӯзи қиёмат ҳамроҳи сиддиқину шуҳадову солиҳин ба монанди Абубакри Сиддиқ, Умари Форуқу Усмони Зиннурайн, Алии Муртазо, аимма ризвонуллоҳи таала алайҳим қатӣ. Ҳашр гардонад. Абдураҳим Каримов: саломат бошӣ, брат, мо дар шаҳри Кагали мухлиси шумо ҳастем. Э, зинда бошед, мардуми муҳоҷире, ки дар Кагали мухлисои мо ҳастед. Илоҳим, Худованд умри баракот, кори пурбарака баротон насиб рӯзӣ гардонад. Намегӯям, ки Худованд кушоиши кортон тиҳад, мегӯям, ки Худованд кушоиши пултон тиҳад, чунки барои пул рафтагӣ ҳастед. Пулу моли зиёдтон тиҳад, ки ҳарчи зудтар назди падару модару зану фарзандҳо боз гардед. СССР: ако, илтимос, рӯзҳои шанбе хурусҷанга навор мекардед, илтимос. Рости гап, ҳамин як касам ҳамин чиза дархост кард. Ё шумо будедми, кадоме буд? Ин хурусҷанг, ба фикрам, дар Ютуб туғри намебиёд, чунки канала маҳкам карданашам мумкин аде, ба монанди сагҷанг. Ин Ютуб чизи жестокий чизое намехоҳад. Ҳавайва, ба фикрам, ҳамин чиза чӣ мегӯд, иҷозат намедиҳад, канала маҳкам карданашам мумкин. Ҳавайва рисковать намекунам, дӯсто. Ба як чизи дига мегӯм: ман, рости гап, ҳамин Ютуб барои ман пул мул намедиҳад, ягон чи намедиҳад. Ҳавайва ман ҳамин мошин қати ягон ҷо мерам, дар ҳамон рафти роҳ ҳамин чизҳоро мебинам, як андаке барои худам вақт ҷудо карда, ҳамин чизҳоро навор мекунам. Ҳам хел ман чиста барои ҳамун, масалан, ҷумъабозори дуюм участка ҳам хел намерам ман, чунки дар он ҷо ман спонсор дорам. Барои вайам дар канали вай навор мекунам, ҳава раҳгирии маро метиҳад, фаҳмиде? Ҳавайва мерам. А так ман ба невыгодно ман хеле расход кардам онҷо рафтанам. Мебахшед, я дӯстам, ки шумо мегӯед, ки рӯзи чоршанбе ҳамон ҷо рафт. Ин хел чизо агар чӣ мегӯ, хай, бо ма яке дида мебурам Ютуба, бинам, онҷо хурусҷанг ҳай, агар каналаш запрет мапрет набошад, агар шояд баъд фурсат ёбам, агар барои шумо ягон отрывка навор кунам. Лекин ҳозир ҳечи гуфта наметавонам шуморо, ки рафта ман навор мекунам ё не. Агар мабодо натавонам, бахшиш мепурсам. СССР, рости гап, гапзанирам мондаам шудам. Боқӣ сарбаланд, хонавод бошед. Дига ҳамин касе ҳам дурод, дига нигоҳ карда наместам. Вақти хоби морам шуда, ба гуфти асалзодӣ, ки гуфтанд, мо соат 4 дар шумо 10 хоб намеред. Рости гап, инҷа 10 шудага, вақти хобам шуд. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, ҳамеша сиҳату саломат бошед. Хайр. Баракиё.